Оғоз мекунем. Марҳамат. Бо тантана аз пиёз. Шумо фармон диҳед. Хуш омаданд, хуш омаданд, биёянд. Чӣ буд? Хӯрок чӣ будааст? Ҳоли маълум нест. Шӯраҷон, дар охираш дастҳои шумо вай навохтани аккордеон ба хел вай мекунад ку, бозӣ мекунад. Озираш ба меларзам, озираш ба меларзам, меларзам. Ба қадру қимати ҳамин занҳо қадбони хона расидан дар куҷо? Албатта. Ё ҳофизӣ нест ки ла гуфтан. Барои ин ҳар рӯз дар хона будан дар кора ки ёдгирӣ. Дар хона ки нести, аз куҷо ёд мегирӣ? Ума, шумо ягон бор дар хона хӯрок карда пухтагӣ? Ҳамун ширчой. Ширчой, хайрат, ҳамун хӯроки бобоӣ будааст. Тахминан шумо чӣ? Ман дар хона фақат худам таом мепазам. Баъд як чизро фаромӯш кардам, росташро гӯям, аз аввали барнома таомро муаррифӣ кардам, вале номашро нагуфтам. Номаш чӣ бошад? Номи ин таом бисёр оддӣ аст, номаш лӯлаи идона. Лӯла. Чуноне ки як таом аст, ки мегӯянд лӯла кабоб, аммо ин кабоб несту лӯлаи идона аст. Ҳозир шумо худатон мебинед, то чӣ дараҷа. Лӯлаи идона боз чиҳо? Хуб, дар ин лаҳза гӯшти қимаро омехта мекунем ба пиёзи реза карда. Мана ин тараф мемонам, корамон осонтар шавад. Хоб, акнун бисёр хуб мешуд, агар шумо ба ман кӯмак мекардед дар реза кардани шибит. Ку шибит? Чуноне ки мо медонем, ягон гӯшти қима бе омехта кардани сафедаи тухм намешавад, барои он ки сафедаи тухм кӯмак мекунад барои часпидан ва тит нашудани гӯшти қима. Албатта, зардиро аз сафедӣ ҷудо мекунем. Шӯҳратбой, ман ҳайрони шумо. Шумо ҷин бизанаку, гап мезанед, чӣ ба охир? Мардуми таърифу тавсифи хӯроки шумо шунида, бовар кунед, даҳоншон об шуда истодааст. Гурусна мондедми? Шӯҳрат, ҷин истода кор кардан вай надо, як камкам гап занед. Гап назанед, Шӯҳратҷон. Ман шумо як хоҳиш дорам, як тарона. Уман таронаи шумо ҳамаш ба дили бинандагон бисёр бархурдор аст, бисёр дӯст медоранд. Ман як аз шумо як хоҳиш: ҳам кор кунеду, ҳам як суруде ки ман ба шумо мегӯям, замзама кунед. Мекунем замзама ва ба шарте ки, ба шарте ки Шумо занако, умуман гап нест, хонарои ба гап. Мекунам, мизани бисёр камбағалона, бисёр дилм сӯхт. Хоҳиш мекунем, Муинҷон, як пора нон тахмина гишна, пораша тахмина. Ташаккур ба шумо. Ташрифҷон, хуб кардед. Ташрифҷон, хуб кардед, ки дастхони меҳмонои нон мондед, барое ки ба ғайри ҳамаш бо ин арзонӣ мебиёрад, фаҳмида? Чун дар ин ҷо ягон маҳсулоте нест, ки баробари омода кардан таомро бихӯранд, бинобар ин ҳам марҳамат. Вай, Заринаҷон, раҳмате, не ки агар як пиёла чой медодед, чӣ қадр ман хурсанд мешудам. Мешавад, баъд як соат. Ташриф, Зарина бону. Охе, худои, ино намета, кори худото накунед. Хӯрока сус дор, ҳозир бо мехӯрам, бо як соат дига интизор мешавем. Аввал хӯрока тайёр мекунам, баъд як ҷоя. Бинандагони гиромӣ, ҳаст нафароне, ки бисёр сирпиёзро дӯст медоранд. Масалан, ман. Шӯра, шумо дӯст медоред? Бале. Бахтиёр, шумо дӯст медоред? Ҷудоям. Ташриф, Заринаҷон? Бале. Меҳмонҳои дигар дур ҳастанд, намепурсем. Сирпиёз. Бале. Сирпиёз зур. Муҳиддинҷон, шумо ҳаминҷа, мебахшед. Сирпиёзро хӯрдан дар кор дар танҳоӣ. Ин аллакай маҳсулоте, ки шумо метавонед истифода баред он лаҳзае, ки дӯсташ медоред, яъне ки муҳим нест, мо ки дӯст медорем, истифода мебарем. Ва ҳамин чунин гӯшти қимаро бисёр маззаи хуб медиҳад шибит. Шибит. Ва аз он сабабе, ки мо ин таомро дар тафдон мепазем, барои мо чор дона сафедии тухм лозим аст. Мегӯяд, ки ваҳ, барои чӣ ин қадар бисёр? Барои он ки вақте ки дар даруни об мепазад, дига аст гӯшти қима, вақте ки дар тафдон тайёр карда мешавад, чӣ қадар сафедии тухм зиёдтар бошад, ҳамон қадар тит намешавад. Боз мурғи шумо, боз тухмои ҳам мурғи шумо лозим. Бовар кунед, ин мурғи бечора аз тухм кардан. Як гап занам: ҳамун мурғе, ки шумо овардед, чор дона нонака ҳавай ба наметиҳед? Гушнача шуда гаштасан инҷо ба куҷои. Рост гуфтан, рост гуфтан, рост гуфтан. Бовар кунед. Бовар кунед, имсол агар кадоме агар дар хона шумо парварӣ кунад ку, бисёр фаровон мешавад, арзонӣ мешавад. Баъд дигар дар зерои бинои истиқоматӣ гап намезанад: тухмда биё, тухми калон калон гуфта додувой намекунам. Воқеан ҳам кулчаи бомазза буд. Мо гуфтем мурғ бати худатон нахӯред, гуфтем охи. Тахмина бону бинед. Вале мебахшед, дар ин лаҳза ман хоҳиш мекунам ки камакак аз инҷо равед. Ҷоро озод кунед. Майлаш. Дер ояд шер. Ҳа, барои чӣ ту ки хӯрд? Ягу гишна. Хуш? Як донишҷӯ гишна. Хоб. Як ҳушш меравад. Ана. Яки мардум медавам, донишҷӯро мехапам, мегӯям об биёред, об биёред. Об биёред, ки ҳушш рафта, ин донишҷӯ чишмаш мегӯяд, мегӯяд, илтимос бигӯ хатиш ханум биёрам. Мо мерем. Хуш омадед. Шумо хоҳиши моро иҷро накардед. Иҷро мекунем. Хеле иҷро Мо накардед. бо ҳам иҷро мекунем, бо ҳам. Кай. Инаҳо худи ҳозир. Шумо истед. Ман истам. Хайр, равед, гӯш кунед. Майлаш, гӯш. Ҳамаи ин маҳсулоти тайёршударо омехта месозем. Тахмина. Лабай. Чӣ хел буд? Шабнами гулбодаи гулпӯши ман, маҳрами рози дили хомӯши ман. Шабнами гулбодаи гулпӯши ман, маҳрами рози дили хомӯши ман. Яке ман давомашро намедонам. Нест ниёзам ба табибон дигар, бӯса занӣ бар сару бар дӯши ман. Нест ниёзам ба табибон дигар, бӯса занӣ бар сару бар дӯши ман. Шабнами гулбодаи гулпӯши ман, маҳрами рози дили хомӯши ман. Шабнами гулбодаи гулпӯши ман, маҳрами рози дили хомӯши ман, маҳрами рози дили хомӯши ман. Саломат бошед, саломат бошед. Аз узлаш буромадед. Шуҳрат? Бале. Зиқ нашудед? Не. Бо ман пазандаи моҳир. Бо шумо ман зиқ намешавам. Ман мехоҳам ки барои кадбонуҳо як чизи дигарро гӯям. Бубинед, лимӯ. Ман лимӯро ҳоле истифода набурдам. Акун бубинед, барои чӣ лимӯ? Ман интихоб кардам барои таоми имрӯзаам лимӯ. Танҳо пӯсташро камтаракак бо дарунаш, дохилаш. Бисёр не, манам хел майда мекунед. Дидед? Ин чӯбчаро аз даруни ҳамин ворид месозед. Омода шуд. Бисёри нафарҳо метавонанд аз ба ҷои лимӯ ғулингро истифода баранд. Бисёр хушмазза меояд дар даруни гӯшти қима. Дар тани маҳсулоте ки истифода мебарем, ё лимӯ, ё ғулинг, ё олуболое ки гуфтем, осон мешавад. Гӯшт бояд ба ягон чӣ часпад. Хеле хуб. Парвоз карда меояду болои ҳамин ба меистад. Рақс бо шашлик. Кадбонуҳои азиз, албатта равғани растанӣ истифода мебарем, то ин ки таги тамоми мо начаспад. Ва бо як сири дигар, камтарак, камтар оби тоза. Ин сираш аст. Сираш. Хуш. Ҳамин хамири варақинро бурида мана ҳамин хел ба як намуд рахҳои муайян мебурем. Хуш. Чӣ мешуда бошад? Акнун хуш. Ин торо гирифта камтараки дига меюзонем ки хушмазза шавад. Ба хотире ки бо чӯби тунук мекардагӣ ранги ошу бурида будаст. Ба диққат. Ин лӯларо гирифта аз мана ҳамин саршавиш мемонем хамираю якта метобем, якта якта мана ҳамин хел тобонда. Дидед ки чӣ хел нозук, ба хотире ки ин гӯшти қима аст, метавонад ки ҳуй шавад дар як лаҳза. Яъне ки метавонад кушода шавад? Албатта метавонад ки кушода шавад. Ин кас ҳамчун миёнбанд хизмат мекунад. Бале, бале. Ин хӯроки шумо бисёр душвор будааст таҳмина тайёр карданаш. Хуб, кадбонони азиз, марҳамат, инро бубинед, чӣ қадар зебо, хушхӯр, хушмазза, чашмҷалбкунанда ва тез тайёр. Шуҳрат Сайнаков имрӯз ба ман кӯмак расонда. Чӣ қадар сурудҳои зебо хонданд, бо чӣ меҳру муҳаббат ин таом барои шумо меҳмонони олиқадри мо омода сохта шуд. Марҳамат. Хӯроки ҷудо бомазза, нақши болаззат аст. Хуб, бинандагони гиромӣ, чуноне ки мебинед, таоми мо омода шуд. Ва мо ҳозир инро гирифта ба лаъли мегузорем. Мана ҳамин тавр эҳтиёткорона ва ба дастархони идона мебарем. Ва инак тамом гуфтам, зеро ки ҳамон ҳунару маҳорате ки доштем инак рӯи миз гузоштем. Ва воқеан ҳам Фаррух, дастурхоне омода кардем ки иштиҳоовару зебо бошад барои шумо кадбонуҳои гиромӣ. Як чиз дигарро бояд бигӯем ки Фаррух, он нафароне ки ин лаҳза бо мо буданд, яъне барномаи моро тамошо карданд, фикр мекунам ки ҳамин гуна дастархони идона дар хонаҳои худ аллакай оро доданд. Бале, Муҳиддин, ва ногуфта намонад, мо аз субҳи саҳар барои омода сохтани ин дастурхон бо ҷӯшу хуруш ва таъби хушу болида тайёрӣ дидем. Хуб, ин ҷо гумон мекунам бо шумо хайру хуш мекунем ва мегузарем сари дастурхони идона.